Намедонед билет аз куҷо бигирем? Ба шумо компания Шаҳнозара тавсия медиҳем. Бо дили пур ба тамоми дунё ба боварӣ билет харидорӣ намоед. Хизматрасонишон ба сатҳи баландай, нархҳошон хеле арзонай. Марҳамат, дар ватсапшон нависед. Ҳаме ма чанд бор гуфтум, Муҳаммадҷон, ҳаме додарта аҳамият бите. Ҳами инами лави каналда гир мегардад. Инама агар ман намеомадам, озам дуруни каналда мумкин ки мерав, ягон овӣ мешид. Я бачаи калон насиҳат ка охи. Ҳай, ҳа, судайс на ки хеле дига бачам, фаҳмидӣ? На, наре хеле лави канало, лави чизо. Ура хабар мегирем, бисёр намешинем. Мо нарем буги бисёр мешинем. Кан мешинем, мегардем кора хона. Мерем, хабар мегирем. Даста даста биги ки ҳоли ҳами санад мебинам, бо мега бо ҳами шумо. Фаҳмидӣ, нигоҳ ка охи додарта. Майла, дада. Ман ҳами омадам, ҳами албатта мерам. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акай Комил, сози, тенҷи? Раҳмат, шумо созен, тинҷи? Меша, раҳмат. Э, акай Комил, мегӯ ман ҳар ду ошиқ маншиқи сахте, на? Ҳай, чикор кунем? Тақдир, насиб, чикор кунем? Рӯзи дуроз айдумад янимаш намекунӣ. Мегум, ҳамсоями чашми дидан накадимада, хиёл мекунам ҳами де чашмат фақат сини хони ман. Рост мегӯӣ, гӯш ки, мара мара мегӯӣ, ҳа? Ман як тақа дигаштисм, ду гудак дар дастат, рӯзи дароз иси мебари, чона иси мебари, айда барай садик да кор кунӣ, ӯ тада сабук намегирта. Хай, ака, фарзандом ай охи, чикор кунам? Хам хида дранг ҳами акай Саъди вари, ҳа? Хеле. Э, нигоҳ, нигоҳ. Э, э, сатилои ови дар даст, и чӣ киса? Э, ака, фақат ов мекаша. И зан калон майле, и супер зан калон ай, бовар кун. Чӣ? Ами рӯзи дуроз ай сар то бегара ов мекаша, бидим. Ҳамаи кори хонаро неки худаш мекуна, хиёл мекуна фақат ов. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Акай Саъдӣ, мегум, аҳвол, ай аввали зиндагӣ то охири зиндагӣ ҳам хелаян дар хиёлум. Э, ҳамсояҷоно, э, худованд айри бад мекунад. Айда бадаш хеле бо. Айри бадаш нав оғлоро тоза карда будум. Хай, таваккал кун ба Худо, майли, акай Комил. Майли, э, мо химон ифлат шудем. Майли. Фармо, то ира дидим, вақто, э, хеле хеле шидам. Хай, ака, хеле меши дига, чӣ меши? Бо ёр на. Ҳа, омадӣ? Ҳо, омадам. Гӯш кизна, дига ай сипас ман ягон кори хонаро намекунам. Барои чӣ намекунӣ? Барои чӣ, барои чӣ? Бо зумону шақ ложгав мезанам. Наврада об овардеси будум, ҳамсояҳо дидан, хандидан дар аҳволи ман. Заминда кифит ки бидуром. Э, мардаке, 10 сол шуд зиндагимона, навҳишуд ба сарат зад. Навҳиши дар сара зад, навҳиши дар сара зад. Ман куҷо медонам, ту хеле будӣ, ин хеле. Чӣ хелиям? Оҳ, мардаке, аҳ, бачени дилам нестӣ. Аями траку ягон маймунам мегирифтам, ҳамун соз буд. Э, занакҷон, ин хеле намешавад. Барои чӣ намеша? Охи, никоҳи хеш туворӣ мумкин нест. Э, ҳами телевизори бечора чӣ гуноҳ дошт, ки ту ҳамун телевизорро сӯзонди, а? Охи, мардак, им ки кнопкаша ҷиқидим, гирён нашид. Ту кнопкаро наҷиқидаӣ, ту ягон сима кашидаи, кандагӣ. Вай кнопкаш не, вай сим кандагӣ, намебинӣ? Не, мардак, неми остаг ами симшам кашидим, ки симш канд. Шумо фақат занако ҳам симша мекашед, меканен ҳамаи чизоро. Э, медонӣ, ки маро чанд сум харидагиюм? Ман буро ба пули қимат харида овардагиюм. О, мардак, телевизор барои тамошо кунӣ, барои чие дига? Барои симша кашидан нест ку охи. Хай, пул чада ҷои созмон. Пул чада ҷои созмон. Вечиданам хеле кор дорен шумо, ҷазир мекунем фақат. Ман чӣ кор мекунам ин бе телевизор? Э, мардак, асабта вайрон накӣ, кам ҷанг кӣ. Уна мардаки ҳамсоя фарёд ки мегира, созиш мекуна. Фарёдиш кадам, ози меоя. Хайна кадан да када, ба шартам ҷанг кунӣ кати мо. Шуморо агар ҳам хеле накунад, телевизор типит мекунем, партоин. О, биё, бираб дуро хона. Лаба, биё, биё, акай усто. Фаҳмишидӣ, ака? Оҳо, биё, биё, ака. Ассалому алайкум. Саломатиёт хуб, ака усто? Раҳмат, шумо назе? Меша, меша. Тинҷиай? Э, хок тинҷа, охи, акам. Ин ами рости гап, зана гирифта, телевизор ҳам симша кашида, канда, паят кадан дар кор. Худ паянинг дори, охи, а? О. Хушрӯ паят када метавонӣ, охи, телевизор қиматае, охи. Хушрӯ паят када метавонӣ, охи, а? Хай, ӯ хаме меша. Безеб ку? Э, безеб боша, метонам. Янга? Эй, Янга! Ҷони Янга, хуш омадӣ, Саҷидҷон, хуш омадӣ. Раҳмат, раҳмат, Янгаҷон. Шумо нағзен охи? Меша, раҳмат. Худат созӣ, тағоимшон созанд? Холамшон созанд? Ҳамаш созанд, салом гуфтанд. Саломат. Рост гап, аму қишлоқ як халти чаки калон додан ки бар гуфт янгити хития хони акад бар омдум. Рости гап, дар Саховат уҷа бо чаки хароб будан, чи будан, як гирдум кардан, ами чакара буфурӯш изо кашидам, ба фурӯхтум чакара. Нахо бигирӣ буфурӯшӣ, наёрӣ. Хаки гирдум кардан, олуму занако инами кат кату занако дигар изо кашидам. Ҳоли акам куҷо дай? Акад, рости гап, хеле вақт бекор буд. Ай корхонаш зангш задан, инам гуфтан, раҳо кушода шудеста, ба фикрам тариш гуфтан, зангш задан, рафтак. Оли зангш задам, гуфтумш ки Саъдӣ омадагия, бихе биё, гуфт, ҳози миём. Акам чӣ кор кардаста олибо? Чӣ кор кардаста? Акад лётчик ай ку. Лётчик ай, самолёт дай мекунам? Не, вертолёт. Ву, вертолёт. Эма вертолёт нағз мебинуму, чор бор, се бор шиштаги вертолётам. Не. Бо хеле вентилятор дору ку, ай боло бо ай қафош хеле вентилятор дорам, мерку. Ина ака тамома, чӣ ма барам дараҳӯӣ кунам? Май. Ин қадарат берун мекунӣ? Биё, биё, мардак. Шиштай додарам. Оштай, чӣ қадер миёй? Хай, коре корнам сархидесай, бу ина раҳоғӣ меша, иам навигария ёхи, иам як. Мегӯ, мардак, ӯ нафаҳмад, ҳами додарита пиргап мезана, э, гӯшумайнам аму. Хаяки хафа нашав, фелура медони кам хеле. Ассалому алайкум. Э, қанша бизана додари хабар мегирифтагӣ акаш. Ассалому алайкум. Во алайкум ассалом. Ака. Раҳмат, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Раҳмат, раҳмат. Ҳамин худат хабарам нагирӣ, дига дару ако хабарам намегира. Дига созӣ? Раҳмат. Саломатӣ хубай? Раҳмат. Шумо? Отамшон, очамшон, хонагиҳо ҳама созанд? Ҳама созай, салом гуфтан шуморо. Саломат бошанд. Идои баҳор, наврӯзӣ қати табрик ҳамашона кади айнои ман. Саломат бошӣ, саломат бошӣ. Э, шумо зурен, акаҷон. Ина вақте ки шумо хондем, дар ҳаво гаштесен. Ина мо нахондем, навиштем, дар ҷо мо шиштем. Ҳоли ҳамун ҷои вертолётода кор кардеси? Ҳо, ҳо, ҳамунҷа кор кардесим. Ман лётчик хондум ку. Лётчик? Куҷоро тамом кардем ба? Ман дар худи шаҳри Беларусия хондум, Саъдиҷон, дар худи шаҳри Беларусия хондум лётчик ида. Ҳамин лётчик ида ҳамунҷода мехониям? Ҳамунҷа мехонанд, чанд ҷода мехонанд, Саъдиҷон. Хай, ака, мо дар ҳамунҷа хондем. Акаҷон, як чи пурсим-тон, а? Ҳамин як суол ҳамин дар калам омда, ҳамин хими гран кардесай, мегӯм ки ҳамун фирфири ки боло ай ку ай вертолёт, ҳамун барои чия? Ӯ фирфирак нест, ай Саъдиҷон, ӯра номаш вентилятор ай. Ӯ ҳама вақт бояд дар болои сари лётчик ҳама хел тов хӯрда беста, ки лётчик арақ накунад. И рост мегӣ, як рӯз ман вертолёт омдеси будум, ҳамин вентиляторш кор накард, ба лётчик ҳам арақ кард.